салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии набзи рӯз ва дар студияи Ситораи Собит. Имрӯз дар барнома дар натиҷаи фаромадани тарма 3 нафар суғдӣ ба ҳалокат расид. Эмомалӣ Раҳмон ба сарбозон 1 миллион сомонӣ ҷудо намуд. 25 шаҳрванди хориҷӣ дар моҳи январ аз Тоҷикистон ронда шуданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон хабар дода бар асари фаромадани тарма дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд 3 сокини шаҳри Хуҷанд ҷон бохтанд. Ориф Нозимов, сухангӯи кумитаи мазкур, гуфт 22 феврал дар километри 156 ин шоҳроҳ тарма мошини боркаши дуланро ба чуқури 800 метр сарозер намудааст. дар натиҷа 3 сокини Хуҷанд, ронанда Солеҳ Хоҷаеви 57 сола ва бародарон Нуралиевҳо Иноми 40 сола ва Илҳоми 38 сола ба ҳалокат расиданд. ба гуфти сухангӯ, феълан кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ҷои ҳодиса қарор доранд. ӯ афзуд, ки то ҳол ҷасадҳо пайдо нашудаанд. Инчунин бар иттилои Низомов, бар асари барфрезӣ дар бархе навоҳии кишвар роҳҳо банд шуданд, аммо талафоти ҷонӣ дигар ба қайд гирифта нашудааст. ба монанди вилояти Бадахшон, ки зери муҳосираи барф монда, айни ҳол дар самти роҳи Душанбе Хоруғ дар километри 471-472 мавзеи дашти Язғуломи, ноҳияи Ванҷ, мавзеъҳои Цанободу Пастовфухи, ноҳияи Рӯшон низ бар асари фаромадани тарма роҳ муваққатан баста аст. дар роҳи Хоруғ Мурғоб дар километри 634-635 ва роҳи Хоруғ Ишкошим дар километри 568 низ фаромадани тарма ба қайд гирифта шудааст. дар мавзеъҳое ки тарма фаромадааст, наҷотдиҳандагони ситоди кумитаи ҳолатҳои фавқулодда барои бартараф намудани оқибатҳои фаъолият мебаранд. 1 миллион сомонӣ бахшида ба 22-юмин солгарди таъсиси Артиши Миллии Тоҷикистон барои кӯмак ба сарбозону афсарони тоҷик ҷудо шудааст. Генерал-майор Абдуҳалим Назарзода, муовини вазири мудофиаи Тоҷикистон, дар як маросими тантанавӣ дар қисми низомии 17651 вазорати мудофиа гуфт: ин маблағ кӯмаки якдафеаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ Эмомалӣ Раҳмон аст. бо фармони вазири мудофиа ба ҳар афсар 1000 сомонӣ ва прапорщикҳо 500 сомонӣ ва ба сарбозоне ки хуб адои хизмат карда истодаанд 200 сомонӣ ҷудо шуд. комиссияи вазорати мудофиа маблағҳои барои сарбозон ҷудошударо аз тариқи комиссариатҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳо ба волидони онҳо мерасонад. вақте ки мо дар бораи артиши миллии Тоҷикистон гап мезанем, ягона артише ҳастае ки баъд аз фурӯпошии иттиҳоди шӯравӣ, Тоҷикистони мо аз сабаби ҷанги шаҳрвандӣ ҳаққи худша аз иттиҳоди шӯравӣ ягон чӣ нагирифт. ҳамихали холӣ монд. дигар мамлакатое ки буданд, 15 республикае ки буд, аз рӯи масоҳатшон, аз рӯи аҳолии доштагишон ва аз ҳамун иттиҳоди шӯравӣ чӣ қисмҳои низомие ки дар ҳамун республикаҳо буданд, ҳамонҳоро айхуд кардан гирифтанд. фақат Тоҷикистони азизи мо аз ҳамин чиз монд. қисмати дигари барномаи мо хабар дар як сатр. дар натиҷаи фаромадани тарма дар Хоруғ 2 хона зераш монда, зане вақти наҷоти фарзандаш пояшро шикаст. бародарони тоҷик дар Москав барои нигоҳ доштани маводи мухаддир дар қафаси гургон дастгир шуданд. аз аввали сол содироти металлҳои қиматбаҳо дар Тоҷикистон 10 маротиб афзудааст. ҳукумати Русия 52 миллиард рубл барои бокор таъмин намудани шаҳрвандони худ баъди хуруҷи муҳоҷирони меҳнатӣ ҷудо намуд. барномаро идома медиҳем. аз Тоҷикистон моҳи январ 25 шаҳрвандони хориҷӣ ронда шуданд. зимни гузарондани рейдҳо мақомоти муҳоҷирати Тоҷикистон оид ба муайян намудани шахсоне ки ғайриқонунӣ ба ҷалби қувваи кории хориҷӣ дар Тоҷикистон машғуланд ва шаҳрвандони хориҷие ки дар қаламрави Тоҷикистон бидуни иҷозати расмӣ кор фаъолият мекунанд, маълум гардид ки 2072 нафар шаҳрвандони хориҷӣ ба фаъолияти меҳнатӣ машғул буданд.
бинобар иттилооти дафтари матбуоти мақомоти муҳоҷират нисбати 37 нафар шаҳрвандони хориҷие ки қоидаҳои буду бошро вайрон намуданд, санадҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. ҳамзамон нисбати 25 нафар шаҳрвандони хориҷӣ барои дағалона вайрон кардани қоидаҳои буду бош дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бо моддаи 499 қисми 1 қонуни ҳукмвайронкунии маъмурӣ санадҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарори суди ноҳияи Шоҳ аз қаламрави ҷумҳурӣ берун карда шуданд. нашр навбатии барномаи мо ба поён расид. Худо ёру нигаҳдоратон бод.